يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال وقلب سما نحو سما مترنما لا تنقدر أنت لير روحي دواء رمضان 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 يا حبيب. ассалому алайкум дӯстони азизи ма, рӯзи ҳаматон ба хайри шодӣ бошад. хушомадед ҳама каса ба канали ма. духтаро, ма якта интернет магазини беҳтарине ки ҳама намуди либосоро ёфта метонен. ҳамаи чиз дорад, то паплин мефурӯшанд, то нимхел либосҳои мусулманские, тамоми намуди чиза доранд, бижутериёҳои фасон. ҳоли борошон омадеста раҳдай духтаро метонен ки ба ида шумо ба хитона ягон чи бихарен, пешаки заказ кунен, доставкатон мекунад. дар тоҷикистон ино зиндагӣ мекунад. ҳам ютуб да канал доранд, ҳам интернет магазин, ватсап да доранд, телеграм да доранд, группа доранд. ина силкаша дар поёни видео комментария да закрепит мекунам. ина номерошон дар рӯи экран. хоҳед муроҷиат кунед, хоҳед дар омада каналшон тамошо кунен. ютуб каналшон дам ҳастай, интернет магазиношон да, телеграм да, ватсап, тамоми чиз доранд, мепартоянд. муроҷиат кунед, заказ кунед, доставкатон мекунад. ма ҳами либосоша нигоҳ кардистам духтаро, ҳами хел чизои хушрӯ доранд, либосакҳои фасон, намаз негине хали маҳкама, куртаҳои ҳамаш мусулмански хушрӯай духтаро. тамоми ҷо дар тоҷикистон доставка мекунанд духтаро. барои доставка номерошон да муроҷиат кунед, заказ кунед, бортона доставка мекунанд, мерава. духтаро, ина бинед чихе фасонай куртаҳош, ҳамихе ай диданаш сер намешавӣ. ҳама намуди куртаҳои мусулмански доранд. баъд ине хали чизо доранд духтаро. паплинои фасон доранд, паплиное ки ё ай гуанжо мебиёй, хитой мебиёй, ҳамхе паплинакош фасони хушрӯай, гилош живое, и пиаде меган, 3D пиаде, анам хали гилай духтаро, ҳамхе живое хушрӯй ҳастай ки ами наличи доранд. камаш мондагия кадоме ки мехоҳанд номерошда тез муроҷиат кунед. бисёр зада будан, аллакай ки ай хушрӯгиша ҳамаша фурӯхтанд. ини хали куртаҳои бо дубайски доранд духтаро. ай чанд мамлакат иё бор заказ мекунам. барои ҳами муроҷиат кунед. бижутериёшон иҷа намондам, не ки зиёда бижутериёҳои сталинои заказ кардагиянд бениҳоят бисёрай сафед намешаванд, ку чанд сол ҳамихе хушрӯ мегардонен. бижутериёшам зайнид кунед, роӣ мекунад дар группаш ки кадом намудша заказ кардагия. ҷа видео дар рӯзи баъд мешуд. боқимондаи чизошона дар каналшон бубинед, дар группаҳошон ҳастай. духтаро, иҷада ма тайёр кардистам манто, об, намак, орд, тамом, дига ҳеҷ намеандозам мантуда. зволаша идаф сахти бад намегирам. асосан сахти бад бояд бигири хушрӯаю, лекин ма барои рамазона гуфта хамириш камтай хали сахт мешӯрум, не ки ба ҳар ҳол сахти бад намегирам. бини намхе мешавад духтаро. мемонем рӯ мегира, систи бадам нагирен духтаро. хамирша иҷада хомшӯрбоам кадистам. якум да хомшӯрбо, дуюм да миқа сағал доштум, гуфтам ҳамиёра ма хомшӯрбо андозам, ба маза мешава. дуюм да мантӯи гӯштӣ. ина бинен пиёзорам хе калон калон дохтум ки хушрӯ тит нашава. баъд бо охирда пиёз реза карда меандозам хомшӯрбода. иҷада мантӯра тайёр кардистам. фарша ина фарша ба мясорубка пешакӣ гузаронда, да маразелник мондагӣ будам пешаи рамазон ки ҳамхе тайёрак чизи дар кор шудак дига фарш накунам. иҷа зволамон рӯ гирифт. сер ордиш мекунем духтаро. зволара тинук мекунем. ҳозир иҷада камтарша нишон метиҳам. баъд ма ба ҳазир зволара дар замин тинук мекунам духтаро, барое ки ма дар замин кушодтаракай ба ҳазиртар тинукш мекунам. инами золамо беҳад золаи хушрӯ хеле истод. и рӯ гирифт бо якбора хушрӯ тинук кунида хеле
баҳазиртар шуд. раҳмат духтаро барои суханҳои назм ба ҳама занҳое ки меҳнат карда комментария менависен ҳазор раҳмати калон. худованд нигаҳбонтон бошад, дар куҷое набошед худованд нигаҳбонтон бошад. рӯзаи моҳ шуморо ба даргоҳш аллоҳ қабул гардона, тоат ибодатҳомонам худованд ба даргоҳш қабул гардона. ҳаматон дар моҳи шарифи рамазон боз муборак бошад. мо беҳтарин рӯзҳое ки мо як сол интизорӣ мекашем, аллакай ба ин рӯзҳо моро худованд расон. як бузургия хушрӯ када рӯзаҳомона гирифтестем. худованд ҳамихе қувват метия бо салқинаи ҳаво ҳичиам намефаҳмем. духтаро ма кӯшиш кардестам ки барои шумо анамхе наворҳои меню кадан гирем, ягон чиза ки шумо бупазен ай менюи ма яки мотиватсия мегирен, ҳавастон мекунам. ями як рӯз ҳавас кардак мардака манту гуфтак ина мантуш кардем. хай боҷхела якумда манту камта сахтаре буду намуд кардам ки сабуктар бихӯранд. ина духтаро барои шумо бо навор кардам. ина зуолара бинен чӣ хел орд қати хушрӯ тунук шуда, кам хел зуолам хушрӯ омадак хамираш на сахти бада на сусти бад. ана бе рамазон камта сахтарак мегирам, бисёртар мемонам ро бигира, баъд тунук мекунӣ ваям зур мебиям. ха манто има хеле чотки хушрӯ мебиёд духтаро. ина тайёр шудестай печондестан мемонам. раҳмат барои ҳаматон, барои дастгириҳотон духтаро. лайка фаромӯш накунед. мепечонем мемонем 40 дақиқада мепазам. мантупаза ки ма алюминтия нав харидагим неками чанд сол пеш буда хуҷам будем ай ҳамуҷа харида будам. ина духтаро тайёр кардестам. и алюминтиёе ки нутари ғавсои хушрӯшай духтаро ҳам хел нағзае ки 6 та лист дора. ман тут хушрӯ мепаза, на запах мебура ҳичи дам хушрӯай. равғанда тар када мемонам ки 3 равған шава хушрӯ ҳакак мантои ма бупаза. хали ҷудо шавиштан ба удобнияй ҳамин равған бисёр бош. ма духтаро кӯшиш мекунам ҳамин пухтупазое ки мекунам беғарзина хӯрока, пухтупазои ширинӣ барои шумо чизҳои осонтар ҳама битона пухта. барои ҳамин духтаро телеграм-канали ма дароен бо ҷадам видео ҳастай. ҳар рӯза метонин ягон новостиҳои нав аз канали ма бишнавен. духтаро марҳамат, телеграм-канали ма дар поёни навор. شكرا لك ربي حمدا لك ربي أحييت روحي وأنرت قلبي. شكرا لك ربي حمدا لك ربي أحييت روحي وأنرت قلبي. وهبتني لسانا ذاكرا وقلبا شاكرا يا خالقي. дар инҷо духтаро питса тайёр кардестам. шир, камтарак об, дрож, камтарак намаку шакар, ним қошуқча шакарай барое ки ковоки хушрӯ куна питсара. орда ҳамроҳ мекунем. хамири мо набояд сахти бад шава. як қошуқ равғани дига ҳам ҳамроҳ мекунем. хамирро мешӯрем. хамир ҳозир нишон метем духтаро сахтиш чанқа бояд боша. камтар ба ҳамин танаи хамирмона равған мекунем. болоша мепӯшонем, ҷои гармида мемонем меиста. 1 соат меиста хамир мераса. хел тунукш кардам духтаро. 1 дона питса шудак хел тунуки бадаш накардам барое ки хеле камтар диладор биёяд. гуфтам барои кӯдакора нагиронашон. дар рамазон калбаса ягон чи маҳози истифода набурдестам. калбаса, сосиска ҳичи кӯдакорам ҳамаш рӯзадоранд духтаро. ҳар 3 фарзандом рӯза дора. зайнабҷонам рӯза гирифта ғайрат кардистай. худованд хел қувватшон бута. ма вай кардистам духтаро. кӯдакодам чизе ки меган ба дили ҳамё ма ҳар чизак пухтестам ки хирсанд шуда рӯзаошона бо хурсандӣ бигиранд. иҷада ма гуфтам ки кӯдакора ки 1 моҳ хай сосискаи ҳамин я намуд фақат мехӯранд кӯдакои ма, ҳамун сосискарам рамазонда намехӯрем. гуфтам инами питсаи бе сосиска мекунам. гуфтам амхе обични ҳамхе ба маза мешава ҳамиам духтаро. ина бо камтар мондам рӯ гирифт, бо тунукш мекунам. баъд ами чизе ки дорен духтаро дар питса бикунем ба маза меша. кетчуп, майонез, томат боша, томат. ма идаф бе томат гуфтам бикунам, барои фақат ба томат мекардам. идаф ҳамихел майонез, кетчуп,
сири моцарелла гирифтам, нишон додам, барое ки бисёриҳо мепурсанд. Ман ҳам голландский сирам мекунам, духтаро истифода мебарам. Бо идаф моцарелла гирифтам, барои ҳамин питсада моцарелла бамазатарай. Ай ҳамун ҳисоб ина болгари свежи қатӣ бо помидори свежи бо чихел мебея маззаи ҳамин питсара ҳамиё хушрӯ мекунанд, бамазатар мекунанд. Ҳай дар духовка ҳарорати 200 мепазам. беҳад хеле мешада ба шир қатӣ мулоимтар мебиёя. об қатӣ ҳам мекунам, духтаро камтар хеле сухойтар мебиёя, хеле хрустяшитар мебиёя ва як рамазон набоша мехӯранд. бо ира барои рамазон ҳам камтар диладор биёя гуфтум, ҳам шир қатӣ мулоимтар шава ки нагиронашон. чихелай кӯдако ба ҳавас мехӯранд, жилудколи майда шудай. наиҷа тайёрӣ ба ифторай бо игӯё ки дигим рӯзи ифтор шай. ду рӯза ифторам ашмода навор кардам, духтаро ки бо ягон чи мотиватсия мешава. ҳар рӯзашам кӯшиш кардестам ки тез партомоне ки успед накардестам. духтаро хай чанд қай ки метавонам барои шумо пешкаш мекунам. худованд нигаҳбони ҳамаи шумо бошад. дар куҷое набошен, худованд қувватон бута дар ин моҳи бузург. мо наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед. يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال وقلب سما نحو سما مترنما لا تنقدر أنت الليل روحي دواء رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب أما الليبات يا خير زاد رمضان يا شهر القرآن فيك